салому алайкум дӯстони гиромӣ, дарси худро идома медиҳем. Дарси имрӯзаи мо дар бораи гузоштани расм дар текст мебошад. чӣ тавр мо дар тексти худ расмро илова мекунем, нишон медиҳем. ҳоло бошад ман мехоҳам ба тексте ки дар дарсҳои гузашта тайёр карда будем ба он баргардам ва чӣ тавр дар он ҷо расм гузоштанро нишон бидиҳам. тексте ки дар дарси гузашта мо тайёр карда будем кушода шуд. акнун ба қисми гузоштани расм мегузарем. пеш аз оне ки мо дар ин ҷо расмро гузорем, мо бояд расме ки ба мо лозим аст тайёр дошта бошем ва дар кадом папкае ки дар яъне компютер ҳаст, дар кадом папка мо онро гузоштаем, онро бидонем ки дар куҷо гузоштаем расми худро ва аз он папка мо бояд расмро интихоб намоем. барои гузоштани расм ман чӣ кор мекунам? Ба қисми болои барномаи Word, яъне равзанаи Word, ба қисми вставка гузашта дар он ҷо элементи рисункиро интихоб менамоям ва барномаи Word ба мо як равзанаи дигар мекушояд ва дар он ҷо мо бояд расме ки тайёр дорем дар папкае ки нишон дода шудааст яъне бошад ва аз он ҷо мо расми худро интихоб мекунем. расми ман ҳоло дар изображение гузоштааст ва ман онро интихоб менамоям ва мекушоям. чӣ тавре ки мебинед дар тексти мо расм кушода шуд ва аз сабаби оне ки расми мо бисёр калон аст, ман онро мехоҳам каме тағйир бидиҳам ва яъне калони онро ба каме хурдтар ё ин ки дар ҷои дигар гузоштанаш. ҳоло мо мебинем ки чӣ тавр ин корҳо яъне карда мешавад. пеш аз оне ки мо ба расми худ тағйирот дарорем, чӣ тавре ки гуфта будем дар дарсҳои гузашта, мо бояд расми худро аввал интихоб намоем. хоб дар вақти интихоб кардани расм чӣ тавре ки мебинед дар қисми болоӣ боз яъне як мавзӯъчаи дигар ки боз бо номи работа с рисунком пайдо шуд ва дар он ҷо формат, яъне формати расми гузоштаи моро иваз кардан ва ба он тағйирот даровардан пайдо мешавад. дар ҳолати интихоб кардани расм барномаи Word ба мо автоматӣ яъне нишон дода шудааст ки дар чор тараф ва дар мобайни ҳар як рамкае ки расм гузоштааст нуқтаҳо пайдо мешавад ки бо ёрии ин нуқтаҳо мо метавонем расми гузоштаи худро яъне размерашро иваз намоем. агар мо аз мобайн онро ба тарафи дасти чап барем, яъне хурд мешавад. чӣ тавре ки мебинед мо бо ҳамин тариқ метавонем расми худро иваз намоем ва ба кадом яъне андоза нишон додани онро нишон диҳем. дар қисми болои расм бошад аломати гардиш нишон дода шудааст ки яъне бо ёрии ин функсия мо метавонем расме ки дорем онро яъне тарзи гузоштанашро иваз намоем. инчунин мо метавонем расми худро ба кадом тарафе ки хоҳем яъне гузорем. метавонем дар дигар қисми текст, масалан дар қисми поёнӣ онро нишон диҳем ё ин ки онро гирифта боз ба қисми болоӣ бурда гузорем. акнун ман мехоҳам расме ки гузоштаам ҷои онро каме тағйир диҳам. барои ин аз қисми болоӣ яъне формат, панели формат ман интихоб мекунам обтекани текстом. дар ин ҷо дар куҷо гузоштани расмро ба мо нишон медиҳад. чӣ тавре ки мебинед ҳоло Word бо тариқи автоматӣ онро яъне в тексте мегузорад. агар мо хоҳем ки расми худро дар мобайни ҳарфҳо гузорем ё ин ки масалан метавонад ки ҳарфҳои навишташудаи мо аз поёни расм ояд ё ин ки дар қисми болои расм ояд, аз ин ҷо мо яъне онро интихоб мекунем. барои ман бошад яъне ман
квадрат ро интихоб менамоям ва метавонам ки масалан расми худро дар мобайн ё ин ки дар кадом қисме ки ба ман маъқул бошад дар он ҷо расмро гузорам. Масалан барои ман ҳамин тавр қулай аст ва ман ин тавр яъне расмро интихоб менамоям. Инчунин касоне ки мехоҳанд ки расмашонро дар дигар тараф ё ки аз болои ҳарфҳо ё ин ки баъди ҳарфҳо гузоранд, аз аптекани текстҳо метавонанд инро интихоб намоянд. барои ман ҳамин қулай аст ва ман инро интихоб кардам. аз панели қисми болои формат боз мо мебинем ки кадом элементҳои дигар ҳаст ки барои мо кӯмак мекунанд. Масалан мо метавонем аз ин ҷо худосини эффектро интихоб намуда дар расме ки мо худ гузоштаем каме тағйирот ворид намоем. яъне бе доштани ягон фотошоп ё дигар элемент мо метавонем ки расми ки мо дар ин ҷо гузоштем онро масалан дигар намоем. тариқи расм кашида шуда ё ин ки чӣ тавре ки мебинед дар ин ҷо худаш ҳам нишон дода шудааст. Масалан ранги онро тағйир диҳем. аз ин ҷо мо метавонем интихоб намоем рангро. инчунин дигар элементҳо низ ҳастанд ки ба мо кӯмак мекунанд ки расме дар ин текст гузоштаем яъне тағйир диҳем. дар ин ҷо стили текстро иваз кардан ҳам нишон дода шудааст ки аз ин қисмат яъне дар ин қисмат ҷойгир аст ва ба мо кадом намуд расм яъне рамкае ки дар расм мегузорем нишон дода шудаанд. мо метавонем аз ин ҷо интихоб намоем. масалан ман инро интихоб мекунам. боз дигар элементҳо низ ҳастанд ки дар ин ҷо барои мо кӯмак мекунанд. ҳоло мо ба қисми расм мегузарем. расмро як маротиба дар ҳолати зер кардан ба қисми формат мегузарем ва дар ин ҷо ҳам ҳаст ки размер яъне расме ки мо дар ин ҷо гузоштаем ба тариқи размер яъне касоне мехоҳанд ки размер бо тариқи размер дар он ҷо расм гузоранд. чунин дар ин қисмат низ онҳо метавонанд яъне размерро интихоб карда ба тариқи автоматӣ яъне дар тексти худ размери дилхоҳро ворид намоянд. расме ки размер бо тариқи размер гузошта шудааст яъне аз ин ҷо метавонанд он расмро илова намоянд яъне размерашро. ва боз як элементи дигар низ ҳаст дар ин ҷо ки он ҳам лозимӣ аст яъне дар ҳолате ки дар ин ҷо расми мо хеле калон аст ё ин ки дигар ҷойҳои расм ба мо маъқул нест, мо онро метавонем ки абрезат кунем яъне ҷои нолозимиро онро бурида партоем. дар ин ҷо дар ҳолати абрезкаро пахш намудан ворд ба мо пешниҳод мекунад ки интихоб намоед чӣ қадар ба шумо расм лозим аст. масалан ман фақат рақами 23ро интихоб намудам ва дар ин ҷо дар ҳолате ки ман дар кадом ҷои экран ман як маротиба кнопкаи дасти чапи мушро як маротиба зер кунам, ворд ба тариқи автоматӣ он ҷое ки ман интихоб карда будам мебурад. масалан ин хел шуд. дар ҳолате ки ман буридам ба тариқи автоматикӣ он боқӣ монда яъне ҷое ки текстере ки ман интихоб нанамуда будам онро бурида партофт. ва ман боз ба қисми қафо баргаштам. дарси имрӯзаи худро бо ҳамин ба охир мерасонам ва чӣ тавр яъне бо чӣ тарз тексте ки навиштаам онро сахранӣ карданро ҳоло нишон медиҳам. барои ин мо бояд ба қисми болоӣ ба сурати расме ки дар он диск нишон дода шудааст як маротиба пахш намоем. дар ин сурат яъне мо ҳамин тексте ки тайёр карда будем ва дар кадом папкае ки сахранӣ карда будем ба тариқи автоматӣ дар он папка сахранид шуд. ва агар мо хоҳем ки ҷои тексте ки навиштаем онро иваз намоем, барои ин мо бояд дар равзанда дар қисми файл гузашта дар он ҷо мо интихоб намоем сахранид какро зер намоем ва дар ин ҷо мо бояд интихоб намоем папкае ки мо мехоҳем онро сахранӣ кунем. агар хоҳе ки яъне боз ҳам фаҳмотар нишон диҳад
мо бояд обзорро пахш намоем. дар қисми обзор дар ин равзана мо метавонем ҷое ки текстро мехоҳем сохранид намоемро нишон диҳем ва дар қисмати поёнӣ бошад им як файл нависонда шудагиай. Дар ин ҷо мо метавонем ки яъне тексти навиштаи худро номашро иваз намоем ва дар поён кнопкаи сохранидро як маротиба пахш менамоем ва чӣ тавре ки мебинед тексти мо ба тариқи автоматӣ сохранид шуд ва ман метавонам ки дар боқимонда яъне дарсҳои худ ба тариқи яъне клавиатура бо ёрии тугмачаи Ctrl ва S тексти худро сохранид намоям бе дохил шудан ба қисмати болоӣ яъне файл ва ё ин ки дар қисми болои дискро пахш намудан. Ман бо ёрии кнопкаи Ctrl S метавонам яъне тексти худро сохранид намоям. Дар барномаи Word чӣ қадар метавонем бояд дар ҳар як калимаи навишташудаи худ сохранид кардани текстро аз хотир набарорем, чунки метавонад барномаи Word яъне маҳкам шавад ё ин ки спрос партояд ё ин ки намедонам свет агар хомӯш шавад, мо бояд тексти худро сохранид карда бошем. Дар ҳолати хомӯш шудани барқ мисол барнома метавонад навишта шудаи чӣ қадар тексте мо навишта будем онро ба тариқи автоматӣ яъне тоза намояд. Барои ҳамин мо бояд чӣ қадар тавонем Ctrl S бо ёрии Ctrl S мо тексти навиштаи худро сохранид намоем.